ассалому алайкум бинандаҳои азиз, барномаи тилиётии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон пешниҳоди шумо менамоем. рӯзи 19 майи соли 2019 соати 21:30 дар муассисаи ислоҳии 3-2 сароясати иҷроии ҷазои ҷиноятии вазорати адлия воқеъ дар шаҳри ваҳдат аз тарафи маҳбусоне ки бо моддаи 401 прим 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон маҳкум шуда буданд, бо мақсади номураттаб сохтани низоми муассиса ва фирор аз он бетартибӣ ба амал омад. ташкилкунандагони бетартибӣ аъзои созмони террористиву экстремистӣ дар Тоҷикистон тибқи қонун манъшудаи давлати исломӣ буда, роҳбарони бевоситаи он Беҳрӯзи Гулмурод, писари собиқ полковники хоин Гулмурод Ҳалимов, ки дар Сурия кушта шудааст, ва Гулу Фахриддин, Шарифов Маҳмадулло ва Ҳасанов Рӯҳулло буданд. гурӯҳи номбаршуда аввал се корманди муассисаи ислоҳӣ, майор Муродов Бурҳониддин, майор Ҳалимов Абдуҷаббор ва лейтенанти калон Асоев Маҳмуд Ҳамидовичро бо корд ваҳшиёна ба қатл расонида, аз тавқифгоҳи ҷаримавии муассиса 8 нафар маҳбуси дигарро, ки онҳо низ аъзои созмони террористиву экстремистии давлати исломӣ буданд, озод карданд ва сипас 5 нафар маҳбус, аз ҷумла Саид Қиёмиддини Ғозӣ, Каримов Саттор Самадович, Махсуми Саттор ва Сатторов Саидмаҳдихон Шайх Темурро дар назди дигар маҳбусон бо мақсади тарсонидани онҳо бо корд ваҳшиёна ба қатл расониданд ва 10 нафар маҳбусони дигарро латукуб ва захмӣ карданд. сипас аъзои ин гурӯҳ қисми тиббии муассисаро оташ зада, якчанд нафар маҳбусонро гаравгон гирифтанд ва бо мақсади фирор аз муассиса ба кормандони он ҳуҷум карданд. дар натиҷаи амалиёти ҷавобӣ, ки тибқи талаботи қонун сурат гирифт, 24 нафар аъзои гурӯҳи зикршуда безарар гардонида, 35 нафар дастгир карда шуд. шахсони ба гаравгон гирифта шуда озод карда шуданд. оид ба ҳодисаи ба амал омада аз тарафи прокуратураи генералӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуд ва тафтишот идома дорад. низоми муқаррарӣ дар муассиса, ки дар он 1500 нафар маҳбусон адои ҷазо мекунанд, барқарор карда шуда вазъият зери назорат қарор дорад. барномаи ахборро идома медиҳем. бо мусоид омадани обу ҳаво, корҳои созандагию бунёдкорӣ, шинонидани дарахтони сояафкани ороишӣ ва гулу буттаҳои шукуфони мавсимӣ дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе вусъати тоза касб мекунад. айни замон боғҳои фарҳангии фароғатӣ, кӯчаву хиёбон, назди бинои вазарату идораҳои давлатӣ сабзу хуррам гардонида шуда, манзараҳои назарабо, ки таровати баҳорро инъикос мекунанд, дили ҳазорон нафарро тасхир кардааст. натиҷаи дар амал татбиқ намудани сиёсати бунёдкоранаи ҳукумати мамлакат ва роҳбарияти шаҳр буд, ки имрӯз Душанбе ба яке аз шаҳрҳои зебою назарабо ва макони баргузории чорабиниҳои сатҳи минтақавию байналмилалӣ табдил ёфтааст. ҳамкорони мо дар ин хусус гузориш омода намуданд. бунёду навсозии роҳҳои нақлиётӣ, сохта ба истифода додани бинову иншооти маъмурию истиқоматӣ ва хизматрасонӣ, таҷдиди боғу гулгаштҳои мавҷуда ва аз навсозии иншооти дигар дар пойтахт дар асоси нақшаҳои мукаммал ва ба таври муосир роҳандозӣ мешаванд, ки натиҷаи заҳматҳои пайвастаи масъулон ва бозгӯи ба роҳ мондани фаъолият ба таври замонавию назорати пайвастаи он аст. умуман дастовардҳо дар пойтахт зиёд ба назар мерасанд ва ин ҳама албатта бо ташаббус ва роҳнамоиҳои роҳбарияти олии ҳукумати мамлакат ба миён омаданд. иҷрои ӯҳдадориҳо ва роҳандозии нақшаҳои ҷадид дар самти муҳайё сохтани шароити хуби кору зиндагӣ барои сокинон ва ҳам меҳмонон дар пойтахт аз ҷониби масъулони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бар аъло мушоҳида мегардад. бо дастур супоришҳои пешвои миллат ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, ҳамарӯза дар ҳудуди шаҳрамон корҳои ободонӣ дар як сатҳи баланд рафта истодааст. хусусан дар рӯзҳои истироҳатӣ ҳама мардум бо як муҳаббати ватандӯстӣ ва самимияти хоса ба кӯчаву хиёбонҳо баромада барои ободу зебо намудани шаҳрамон, ба шинондани гурӯҳҳои мавсимӣ ва оро додани шаҳрамон машғуланд. худи ҳамин рӯз мо дар ҳудуди ноҳия зиёда аз 25 000 гурӯҳҳои мавсимӣ шинондем, ки ҳама ин барои ободу зебо намудани шаҳрамон ва ватани азизамон мебошад. гулҳои рангоранги диққатҷалбкунанда, дарахтони ороишиву буттаҳои сарсабз ва дигар зебогиҳои шаҳр ба кас рӯҳу илҳоми тоза мебахшад. бо мусоид омадани обу ҳаво, рӯзҳои истироҳатӣ, масъулин ва сокинони шаҳри Душанбе дар шафати роҳҳо, биноҳои истиқоматӣ ва дигар ҷойҳои фарҳангию фароғатӣ корҳои ободонию рангуборкунӣ ва сабзгардониро вусъат медиҳанд.
дар боғҳои фарҳангӣ фароғатии рӯдакӣ, аҳмади дониш, боғи фирдавсӣ, боғи садриддин айнӣ, назди кохи наврӯз, шафати роҳҳои мошингард ва дигар майдону гулгаштҳои шаҳр гулу бутаҳои ороишию мавсимӣ шинонида шуд. боғҳои фарҳангию фароғатии шаҳри душанбе бо ҳидояту роҳнамоиҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастуру супоришҳои шаҳрдорӣ навсозӣ шуда бо шинонидани гулу бутаҳои мавсимӣ ободу зебо мегардад. барои боз ҳам назаррабо гардонидани боғҳои фарҳангӣ фароғатӣ ва дигар майдону гулгаштҳо гулҳои нодири мавсимӣ шинонида мешаванд. шаҳри душанбе маркази маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва зебогиву ободонии он обрӯву эътибори миллати тоҷикро муаррифӣ менамояд. дарки амиқи ин андеша боиси ба маротиб дигаргун шудани кӯчаву хиёбон ва боғу гулгаштҳо дар маҷмӯъ зебову дилфиреб гардидани ҳудуди пойтахт шуда, он имрӯз барои ҳар як тоҷику тоҷикистонӣ ифтихори бузург аст. дар баробари идораҳои дахлдори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе имрӯз аъзои ҳар як корхонаву идораҳои фаъолияташон дар ҳудуди пойтахт ба роҳ мондашудаву дигар сокинон дар самти тозагиву ободонӣ масъул мебошанд ва онҳо низ тибқи нақша дар асоси ҳидояту роҳнамоиҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастуру супоришҳои созандаи шаҳрдорӣ корҳои ободониро дар сатҳи зарурӣ ба роҳ мондаанд. нигоҳубини ниёлҳои шинонидашуда, гулҳои ороишиву ҳамешасабз ва бо ин восита таъмини сарсабзӣ дар ҳудуди пойтахт аз масъалаи ба шумор меравад, ки ба он аҳамияти махсус зоҳир мегардад. барои сарсабзу хуррам нигоҳ доштани ҳудуди шаҳр дар ҳар қидам мутахассисони соҳибтаҷрибаву дорои малакаи баланди касбӣ вобаста гардидаанд. имрӯзҳо пойтахти мамлакат зери сиёсати бунёдкоронаи давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар асоси нақшаи генералӣ симои худро тамоман дигар кардааст. қомат афрохтани биноҳои баландошунаи маъмурию истиқоматӣ ва вусъат ёфтани корҳои созандагӣ аз ҷумлаи иқдомҳои наҷиб дар ин самт маҳсуб мешаванд. дар натиҷаи амалиётҳои фаврии ҷустуҷӯии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон давоми 4 моҳи соли равон 3 ҳолати қочоқи маводи мухаддир дар минтақаҳои назди сарҳадии ноҳияҳои Мир Саид Алии Ҳамадонӣ ва Шамсиддини Шоҳини вилояти Хатон ошкор ва пешгирӣ карда шуд. дар натиҷа беш аз 300 кило маводи мухаддир, 2 силоҳи оташфишон ва миқдори зиёди лавозимоти ҷангӣ мусодира карда шуд. ҳамчунин 8 шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ва 2 шаҳрванди ҷумҳурии исломии Афғонистон бо гумони даст доштан дар чунин амал боздошт карда шуданд. гузориши ҳамкорони мо. мушкили тиҷорати ғайриқонунии маводи мухаддир яке аз таҳдидҳои ҷиддии ҷаҳони муосир барои аҳли башарият мебошад. ин падидаи марговар бо суръати тез паҳн гардида тамоми аҳолии кураи заминро ба ташвиш овардааст. дар баробари зиёни бебозгашт расонидан ба саломатии инсонҳо он сарчашмаи асосии маблағгузории терроризми байналмилалӣ буда омили халалдор гардонидани суботу оромии ҷомеа гаштааст. аз ин рӯ мубориза бо маводи мухаддир дар навбати худ мубориза бо терроризми байналмилалӣ дониста мешавад. гурӯҳҳои муташаккили трансмиллии нашаҷаллоб ҳамеша кӯшиш мекунанд ки дар баробари интиқоли маводи нашадор ба дигар кишварҳо бозори дохилӣ, яъне истеъмолкунандагони ин маводи заҳролудро дар қаламрави фаъолияти ҷинояткоронаи худ дошта бошанд. маҳз натиҷаи чунин амалҳои душманонаи ин гурӯҳҳо алайҳи ҳамдиёрони худамон аст, ки имрӯз дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон бештар аз 5800 нафар гирифтори бемории нашамандӣ мебошанд. аксари онҳо ҷавонон мебошанд. мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ҷумҳурӣ бо дастгирии алоҳида сокинони ватандоз, ки нисбат ба сарнавишти фарзандон ва ҳам меҳанони худ бетафовут нестанд, корҳои зиёде дар самти пешгирии интиқол ва муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир анҷом медиҳанд. ба ин нигоҳ накарда, гурӯҳҳои муташаккили трансмиллии нашаҷаллоб аз амалҳои ҷинояткоронаи худ даст бардоштанӣ нестанд. давоми 4 моҳи соли 2019 аз тарафи кормандони Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаҳои назди сарҳадии ноҳияҳои Ҳамадонӣ ва Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлон ҳолати қочоқи маводи мухаддир аз Афғонистон ба Тоҷикистон ошкору пешгирӣ карда шуд. аз гурӯҳҳои муташаккили қочоқбар зиёда аз 305 килограмм маводи мухаддир, 2 адад силоҳи оташфишон, миқдори зиёди лавозимоти ҷангӣ ёфта мусодира карда шуд. 8 нафар шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ва 2 нафар шаҳрвандони ҷумҳурии исломии Афғонистон бо ҷурми даст доштан ба муомилоти ғайриқонунии воситаи нашаовар боздошт гардида, 4 нафар қочоқбарони кишвари ҳамсоя бинобар нишон додани муқобилияти мусаллаҳона дар ҷои ҳодиса безарар гардонида
шуданд. 23 январи соли 2019 дар рафти гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз тарафи кормандони гурӯҳи фаврии раисати кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон 4 нафар узви гурӯҳи калони трансмиллии Нашаҷало боздошт гардиданд. Азизулло Муҳибӣ соли таваллудаш 1975 зода ва истиқоматкунандаи вулусволии Янги қалъаи вилояти Тахори ҷумҳурии Исломии Афғонистон. Егитов Масрур Сулаймонович соли таваллудаш 1987 зодаи шаҳри Нурак истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе. Ғафуров Абдулфайёз Абдуҷабборович соли таваллудаш 1982 зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ соли 2016 нисбаташ бо моддаи 200 қисми 4 парвандаи ҷиноятӣ оғоз шуда дар кофтуков қарор дошт. Шукуров Муҳаммад Азамович соли таваллудаш 1984 зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе. Санаи 22 январ тахминан соати 12 ма ба шаҳри Нурак рафтум. То бегоҳ бо Ғафуров Абдулфайз ҳоким қизӣ дар алоқа будем, дар тамос будем. Ман Душанбе омадам, занг задам, гуфт ки ба пушти раиси гузашти давлати республика дар маҳаллаи 33 аст. Ҳамунҷо биём. Омадам, аз дохили як Мерседес ду бор хатҳоро гирифта дар багажники Опел мондам. Баъд ман мошинро гирифта бурда дар маҳаллаи Нефтани ки ноҳияи Рӯдаки дар таи як бинои чорашона мондум. Баъдан гашта ба шаҳри Душанбе ба пеши хонаи истиқоматӣ омадам ки дар ҳолат кормандони ҳукумати амният маро дастгир карданд. Ман 22/01/2019 ба ноҳияи Ҳамадонӣ рафта ба назди Ғафуров Абдулфайёз ӯ ба ман гуфт ки ҳамин маводи мухаддира ба шаҳри Душанбе бурдан лозим аст. Дар мошини ман ҷо кардем онро. Баъд аз он ӯ дар барам нишасту мо ба шаҳри Душанбе омадем. Баъд шаб дар Душанбе хоб рафтем дар хонаи ман. Саҳар Егитов Масрур занг зад ба ӯ гуфт ки ман дар ҳаминҷо интизорам. ӯ мая гуфт ки биё рафтем, мая нигоҳ дорам. Ман баромадам қатиш то сари лайкамона ӯ сумкаҳоша гирифт фуромад рафт. Ба ман гуфт ки майли хайр гуфт ман занг мезанам ба ту. Майли санаи 24/01/2019 амнияти шаҳри Кӯлоб маро дастгир карда ба шаҳри Кӯлоб овардам. Баъд инчунин ман ба онҳо гуфтам ки дар пинҳонгоҳи мошинам бо 2 кило афён дорам. Инро барои ман Ғафуров Абдулфайёз барои пинҳон кардан додагӣ буд. дар рафти чорабиниҳои тафтишотӣ муайян карда шуд ки номбурдагон маводи мухаддирро бо роҳи қочоқ тавассути Дарёи Панҷ дар минтақаи назди сарҳадии ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ аз Афғонистон ба Тоҷикистон интиқол дода, онро дар махфигоҳ нигоҳ доштанд. аз махфигоҳи гурӯҳи ҷиноятии зикргардида зиёда аз 42 килограмм маводи мухаддир дарёфт ва мусодира карда шуд. 14 апрели соли 2019 дар мавзеи себанди ҷамоати деҳоти Сари Чашмаи ноҳияи Шамсиддин Шоҳин чорабинии оперативии ҷустуҷӯи дигари кормандони Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба пешгирии қочоқи маводи мухаддир аз ҷониби гурӯҳи ҷиноятии қочоқбарон амалӣ гардид. дар рафти амалиёт қочоқбарони афғон ба амри сарҳадбонон оид ба истодан итоат накарда, аз силоҳи доштаашон оташ кушоданд. дар натиҷа аз гурӯҳи 8 нафараи қочоқбарони афғон 2 нафари онҳо Назирмат Валади Ашурмат 37 сола, сокини қарияи Вескии вулусволии Чайёби вилояти Тахор, роҳбари гурӯҳ, Аминулло Валади Ҳабибулло 38 сола, сокини қарияи Аспиахои вулусволии шаҳри Бузурги вилояти Бадахшон нобуд карда шуда. аъзои дигари гурӯҳ Абдулҳанон Валади Муҳаммад Латиф бо ҷароҳати вазнин дастгир гардид. аъзои боқимондаи гурӯҳ аз сорикии шаб истифода намуда ба самти Афғонистон фирор намуданд. дар ҷои ҳодиса 1 адад силоҳи оташфишони Калашников, 5 адад тирдон, 148 дона тир ва дар ҳаҷми махсусан калон 130 килограмм маводи мухаддир дарёфт ва мусодира карда шуд. дар ҷараёни таҳқиқи минбаъда 3 нафар шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон, Қурбонов Абубакр Асрорович соли таваллудаш 1991, зодаи ноҳияи Шамсиддин Шоҳин, Шарифов Салмон Мирзо Шарифович соли таваллудаш 1974, зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд ва Раҳмонов Ҳакимҷон Абдусамадович соли таваллудаш 1965, сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд боздошт карда шуданд. чорабиниҳои тафтишотӣ нисбати номбурдагон идома доранд. Моҳи апрели 20 омад با دلیچه آورد و هم گرفتیم محکم کردیم بالش محکم کردیم بالش با هم هر خیلی حجمه پرتافتیم نامعلوم شد باز رفت گفت که بعد از 3 روز آمده همش میگیرم گفت روز 25 اپریل باید می آمد ساعت 9 آمده همه چیز رو میگرفت و بعد من خرسا میکرد و نه آمد من کارمندان امنیتی ولایتی رو دستگیر کردن. من با شهروندان جمهوری اسلامی افغانستان به علاقه برآمده از آنها 7 بار مواد مخدر گرفتم
و در آخر مرا کارمندان امنیتی شهر کیانوت دستگیر کردند. 14 майи соли 2019 зимни амалиёти навбатии ниҳодҳои амниятӣ ва марзбонии Тоҷикистон боз як ҳолати қочоқи маводи мухаддир аз ҷониби гурӯҳи ҷиноятии қочоқбарони афғон ошкор ва пешгирӣ гардид. Дар натиҷаи задухӯрди мусаллаҳона 2 нафар узви ин гурӯҳи ҷиноятӣ Одина валади Муъмин 35-40 сола ва Муҷиб валади Абдулмаҳмад 25-30 сола шаҳрвандони Афғонистон несу нобуд карда шуданд. Аз ҷои ҳодиса як адад силоҳи оташфишони автомат Калашников, 5 тирдон, 150 дона тир ва дар ҳаҷми махсусан калон зиёда аз 83 кг маводи мухаддир дарёфт ва мусодира гардид. Оид ба ҳолатҳои дар боло зикр гардида аз тарафи мақомоти амнияти ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастасии моддаи 200 қисми 4, 289 қисми 3, 335 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуд, тафтишоти пешакӣ идома дорад. ҷомеаи ҷаҳонӣ нашамандиро ба яке аз таҳдидҳои асосӣ ба инкишофи ҷисмонӣ, рӯҳӣ ва ақлонии инсоният, амният ва суботи ҷамъият мансуб медонад. Нашамандӣ одамонро дар сину соле ки ба имконоти ниҳоии инсон рост меоянд, несу нобуд месозад. мувофиқи омури расмӣ дар қайди муассисаҳои соҳаи наркологӣ, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон шумораи нашамандон 5808 нафарро ташкил медиҳад. исбот шудааст, ки танҳо 10 килограмм маводи мухаддир метавонад зиёда аз 40 000 нафарро мубталои бемории нашамандӣ ва муҷиби марг гардонад. аз рӯи хулосаи мутахассисони соҳа дар ҳолати истеъмоли ин миқдор маводи мухаддир зиёда аз 300 000 нафар гирифтори бемории нашамандӣ гардида, ба саломатии ҷомеаи кишварҳое ки ин мавод ба он ҷо интиқол меёфт осеби ҷуброннопазири ҷисмонӣ ва маънавӣ расонида мешуд. ҷумҳурии Тоҷикистон аз лиҳози мавқеи ҷуғрофӣ дар яке аз мавзеъҳои интиқоли транзитии маводи нашоовар қарор дорад ва зиёда аз 2 сола инҷониб дар хатти пеши мубориза бо ин таҳдиди ҷаҳони муосир нақши минтақаи буфериро ба уҳда дорад. дар давоми солҳои 2017-2018 аз тарафи мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Тоҷикистон 23 гурӯҳи муташаккили ҷиноятии трансмиллӣ ошкор ва фаъолияти ғайриқонунии онҳо қатъ карда шудааст. 63 нафар роҳбарон ва аъзоёни фаъоли ин гурӯҳҳо дастгир ва ҳабс карда шуданд. лозим ба зикр аст, ки сарҳади давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон садди аввал ва устувор дар роҳи қочоқи маводи мухаддир ва дигар ҷинояткориҳои трансмиллӣ ба шумор рафта, он на танҳо Тоҷикистон, балки дигар кишварҳои минтақаи Осиёи Миёна ва ҷаҳонро аз таҳдидҳои воқеие ки аз нооромии кишвари ҳамсоя сарчашма мегиранд ҳифз менамояд. тавре мебинем гурӯҳҳои муташаккил аз кирдорҳои ҷинояткоронаи худ дасткашиданӣ нестанд ва ба умеди дарёфти маблағи муфт омоданд, ки ҷони ҳар як ҷавон ва дар маҷмӯъ сиҳатии сокинони диёри азизамонро зери хатар гузоранд. дар мубориза бо ин унсурҳои ҷиноятӣ бояд тамоми шаҳрвандони кишвар саҳмгузор бошанд. он гоҳ сарҳади давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун сипари устувору боэътимод ба таври доимӣ ва бо қатъияти том ҳимоя гардида, фаъолияти ғайриқонунии ашхос ва гурӯҳҳое ки бо ҳаракатҳои ғаразноку душманона мехоҳанд ба оромӣ, ҳаёти осоиштаи мо ва фарзандонамон латма зананд, пешгирӣ хоҳад шуд. идомаи барномаи ахбор. дар ноҳияи Муъминобод дар доираи вусъати тадбирҳои ободониву созандагӣ бахшида ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тариқи ҳашари дастаҷамъонаи сокинон бунёди як гулгашти нав идома дорад. идомаи аз дар гузориши Сайҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Нодирхон. дар ноҳияи Муъминобод бахшида ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ободониву созандагӣ бо вусъат идома дорад. дар доираи ин тадбир дар баробари бунёди иншооти нави таъйиноташон гуногун пас аз таъмиру навсозии роҳ ва корҳои чароғонкунӣ дар маркази ноҳия майдони қидаи сабзкорӣ низ зиёд карда мешавад. аз ҷумла дар асоси ин нақшаи чорабинӣ бо ибтикори мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва ҳашари дастаҷамъонаи сокинон дар маҳаллаи ба номи Темуршоҳ Раҳимови ҷамоати шаҳраки Муъминобод сохтмони гулгашти нав аз моҳи март оғоз гардида то имрӯз дар ин мавзеи солҳо бекор хобида барои ободу зебо ва сабзу хуррам гардонидани шафати роҳи асосӣ ва назди 3 бинои истиқоматӣ дар масоҳати қариб 300 метри мураббаъ, корҳои кабузоркунӣ ва дар масофаи зиёда аз 400 метр бошад, роҳи пиёдагард пурра сафолакпӯш карда шудааст. табқи нақша то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 3 бинои истиқоматӣ низ бояд аз навсозӣ ва барои истироҳату дилхушии кӯдакон дар ин мавзеъ шароити лозима фароҳам оварда шавад. дар идомаи чунин корҳои ободонӣ барои беҳтар намудани таъминоти оби нӯшокӣ ба 36 оилае ки дар ин биноҳои истиқоматӣ ба сар мебаранд, дар мавзеи бунёди гулгашти нав сохтмони як чойи амудӣ шурӯъ гардид ки оянда аз ин ҳисоб майдони гулгашт низ барои парвариши гул ва корҳои кабузоркунӣ обёрӣ карда мешавад. дар ҳашари навбатӣ сокинон дар ин мавзеъ тухми гулҳои мавсимӣ киш намуданд. чунин ҳашари дастаҷамъона дар назди бунёди бинои меҳмонхона дар деҳаи шаҳри нави ҷамоати деҳоти деҳбаланди ноҳия низ ташкил карда шуд ки дар он сокинон фаъолона ширкат варзиданд.
با مقصد در سطح بلند تجلیل نمودن جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در اساس نقشه چهاربینی مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه کارهای آبادانی و سازندگی با مرام ادامه دارد. در این موضعی که مهمانخانه بنیاد شده ایستاده است، گرد و اطراف مهمانخانه سالهای زیاد سنگلاخ بود. ما تصمیم گرفتیم که همین موضع را آباد و زیبا گردونیم. برای کارهای کبوترکنی و آباد و زیبا گردانیدن این موضع در برابر کارهای تخت و هموارکنی زهکش داخل خواجگی نیز توزیع کرده شد و طبق نقشه آینده در این موضع در شفت مهمانخانه باید یک کارخانه دوزندگی نیز بنیاد کرده شود. در حشر امروزه ساکنان 300 بیخ نیول همیشه صبر شنیده بعد تعمیر اساسی راه دهه اقدام گرفتند که شروع از دهه شهرنوی بالا تا نزد آبانبار مومن آباد دو کنار راه اتومبیلگرد را سبز و خرم گردانند. اکنون توجه شما را برای دادهای خارجی مملکت جلب می‌نماییم. در جمهوری دموکراتیک کنگو در نتیجه حمله گروهی سلاح بدستان به بازار ماهی فروشی 19 نفر به هلاکت رسیده، 8 کسی دیگر جراحت برداشت. ترکش و ریزش جنس‌های کوهی در یکی از کان‌های نوری‌های مینرالی اوروندی به مرگ 9 نفر و زخمی شدن قریب 20 نفر دیگر باعث شد. در یک طرفخانه شهر بالین شتاتی پارای برزیلیا تیرپارانی به عمل آمد. در نتیجه 11 نفر هلاک شده، یک کسی دیگر زخمی گردید. از روی معلومات رسانه‌های خبری 7 سلاح بدست وارد بینای طرفخانه شده، جانبی میزوجان آتش گشوده، بعدا از محل حادثه فرار کردند. طبق اطلاع کارمندان مقامات پلیس برزیلیا به میزوجان طرفخانه گروه‌های سلاح بدست محلی حمله کردند. کارمندان ساختارهای قدرتی سلاح بدستان را جستجو دارند. همچنین در شهر لاورو دی فریتاس شتات بایا برزیلیا تیرپارانی به عمل آمد. در نتیجه 5 نفر از جمله 2 نوراس به هلاکت رسید، یک کسی دیگر جراحت برداشت. سلاح بدستان در مرکز شهر مذکور جانبی آدمان آتش گشودند. عملیات دستگیرکنی سلاح بدستان از جانب کارمندان ساختارهای قدرتی برزیلیا ادامه دارد. گروه سلاح بدستان به بازار فروش ماهی در دهه ترای جمهوری دموکراتیک کنگو حمله نمودند. در نتیجه 19 نفر به هلاکت رسیده، 8 کسی دیگر جراحت برداشت. سلاح بدستان جانب آدمان آتش گشوده تا آمدن کارمندان ساختارهای قدرتی از محل حادثه فرار کردند. در منطقه های گوناگون جمهوری دموکراتیک کنگو بر اثر حمله سلاح بدستان پیوسته ساکنان آسایشته هلاک و زخمی میشوند. در یکی از کان‌های بروندی ریزش جنس‌های کوهی به عمل آمد. بر اثر حادثه 9 نقب‌کم به هلاکت رسیده، قریب 20 کسی دیگر مجروح شد. زخمیان از طرف کارمندان خدمات داخلدار به بیمارخانه انتقال داده شدند. از روی معلومات رسیده، هنگامی که نقب‌کنان مشغول کار بودند، در داخل کان ترکش گاز متان رخ داده، سبب ریزش سنگپاره گردیده است. در منطقه داغ‌آباد حوزه نهم امنیتی شهر کابل جمهوری اسلامی افغانستان گروه سلاح بدستان به نقطه گذرگاهی نظارتی کارمندان مقامات پلیس حمله کردند. در نتیجه 3 کارمند حفظی حقوق به هلاکت رسید، 3 کسی دیگر مجروح گردید. کارمندان ساختارهای قدرتی افغانستان در جریان عملیات 2 سلاح بدست را محو نموده، چند هممسلک آنها را زخمی کردند. در منطقه روستاکی ولایت تخار باشد، میان ساکنان آسایشته و گروه‌های سلاح بدست زد و خورد مسلحانه سر زد. در نتیجه 9 نفر به هلاکت رسیده، 7 کسی دیگر جراحت برداشت. در جریان زد و خورد یک راهبر گروه سلاح بدست نابود کرده شد. ولایت تخار از منطقه‌های ناامنی افغانستان به شمار رفته، در آن گروه‌های سلاح بدست زیادند. در ولایت هلمند باشد، قواهای حربی هوایی جمهوری اسلامی افغانستان به قرارگاه گروه‌های سلاح بدست ضربه زده، 15 سلاح بدست را محو کردند. در قسم جنوب و شرقی جمهوری خلقی خیتای بالوپوش یک طرفخانه خراب گردید. در نتیجه 2 نفر هلاک شده، 77 کسی دیگر با جراحت گوناگون به بیمارخانه‌های نزدیک حادثه انتقال داده شدند. سبب خراب شدن بالوپوش بینای طرفخانه معین نیست. در محل حادثه کارمندان خدمات داخلدار جهت معین کردن سبب‌های خراب شدن بالوپوش بینای طرفخانه فعالیت دارند. در کل آلبرتا اوگاندا کشتی مسافربر غرق شد که در نتیجه 2 نفر به هلاکت رسیده، قریب 30 کسی دیگر بینشان گردید. با کشتی مذکور قریب 50 ورزشکار یک تیم فوتبال با مخلصان سفر داشتند. در محل حادثه برای پیدا کردن بینشان گشتگان کارمندان خدمات نجاتدهی فعالیت دارند. سبب غرق شدن کشتی در 2 فرضیه: از معیار مقرری زیاد قرار داشتن مسافران و به عمل آمدن طوفان ارزیابی می‌گردد. در شهر جیزه جمهوری عربی مصر عمل تروریستی انجام داده شد. در نتیجه 17 سیاح با جراحت گوناگون به بیمارخانه انتقال داده شدند. زخمیان شهروندان جمهوری آفریقای جنوبی و جمهوری عربی مصر میباشند. هنگام گذشتن اتوبوسی که سیاحان را انتقال میداد، تجهیزات ترکنده در کنار راه خوابانده شده ترکیده است. از ضربه ترکش اتوبوس و یک نقلیات نزدیک حادثه قسما ضرر دیدند.
дар перу чархболи ҳарбӣ ба фалокат дучор гардид. Бар асари ҳодиса 2 нафар ҷон бохта, 2 каси дигар ҷароҳат бардошт. Чархбол пас аз чанд дақиқаи парвоз дар наздикии марзи Эквадор суқут кардааст. Тибқи иттилои пешакӣ, сабаби ба фалокат дучор шудани чархболи мазкур дар сар задани нуқсони техникӣ арзёбӣ мегардад. дар минтақаи малекони пойтахти Куба шаҳри Гавана нақлиёт гурӯҳи одамонро зер кард. Дар пай ҳодиса 3 нафар ҳалок шуда, 23 каси дигар бо ҷароҳати гуногун ба беморхона интиқол дода шуданд. Эҳтимол шумораи ҳалокшудагон афзоиш ёбад, зеро табибон вазъи саломатии чанд тан аз захмиёнро вазнин арзёбӣ мекунанд. Барои муайян кардани сабабҳои ҳодиса кормандони мақомоти полис фаъолият доранд. дар як бинои истиқоматии сеошонаи шаҳри Баварияи Олмон таркиш рух дод. дар натиҷа чанд нафар дар зери харобаҳои бино дар монданд. аз зарбаи таркиш бинои истиқоматӣ хароб шуда, биноҳои атроф низ қисман зарар диданд. аз рӯи маълумоти кормандони мақомоти полис, дар як ҳуҷраи бинои сеошонаи истиқоматӣ зарфи гази табиӣ таркидааст. кормандони хадамоти дахлдор барои наҷот додани дармондагон фаъолият доранд. дар шаҳри Теорамаи Колумбия таркиш рух дод, ки боиси захмӣ шудани 7 нафар гардид. тибқи иттилои кормандони мақомоти полис, ҳангоми баргузории консерт, ҷинояткори номаълум ҷониби одамон норинҷаки дастиро ҳаво додааст. кормандони мақомоти полис ҷинояткорро ҷустуҷӯ доранд. идомаи барномаи ахбор. ҳоло бештар аз 10% зардолузори хуб дар Тоҷикистон асосан дар вилояти Суғд ҷойгиранд ва бино ба тадқиқоти олимони боғпарвар дар минтақаҳои вилояти Суғд алҳол зиёда аз 150 навъи зардолу мавҷуд ва парвариш карда мешаванд. минтақаи шимоли Тоҷикистон бахусус ноҳияҳои Ашт, Исфара, Кони Бодом, Бобоҷон Ғафуров ва мавзеъҳои водии Зарафшон ҳамчун манбаи зардолуи шаҳдбор шинохта шудааст. ин сол дар боғҳои шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ҳосили фаровони мева аз ҷумла зардолу ба назар мерасад, ки имрӯз ҷамъоварию содироти он оғоз гардидааст. дар ноҳияи Ашт хоҷагиҳо то имрӯз 530 тонна зардолуро ба хориҷи кишвар содирот намуданд. рафти ҷамъоварӣ, коркард ва интиқоли меваҷот дар ноҳия дар кадом сатҳ қарор дорад? гузориши Маҳмуд Аҳмадзода. боғдорӣ ин соҳаи муҳими кишоварзӣ дар солҳои соҳибистиқлолӣ боз ҳам рушду инкишоф ёфта, боғдорон саҳми худро дар пешрафти истеҳсолот, болоравии сатҳи зиндагии мардум афзун менамоянд. бо дастуру ҳидояти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мутобиқ ба барномаи давлатии рушди соҳаи боғу токпарварӣ барои солҳои 2010-2014 дар ҳудуди вилояти Суғд 11630 гектар боғҳои навъҳои беҳтарини зардолу бунёдгузорӣ шуда, масоҳати умумии боғи зардолу наздик ба 41000 гектар расонида шуд. ва дар доираи барномаи рушди соҳаи боғу токпарварӣ дар солҳои минбаъда боғҳои навъи зардолу ташкил гардида, масоҳати умумии боғи зардолу ба 51000 гектар расонида шудааст. минтақаи шимоли Тоҷикистон бахусус ноҳияҳои Ашт, Исфара, Конибодон, Бобоҷон Ғафуров ва мавзеъҳои водии Зарафшон ҳамчун манбаи зардолуи шаҳдбор мавҷуд аст. имсол вобаста ба серборишӣ ва ҳавои мусоиди фасли баҳор дарахтони ғарқи гули зардолуи ноҳияи Ашт ҳосили фаровон баста, ҷамъоварию содироти навъи пешпазаки зардолу оғоз ёфтааст. дар ноҳияи Ашт дар умум 16300 гектар боғ мавҷуд аст, ки аз ин 13000 гектарашро боғҳои ҳосилдеҳ аз ҷумла зардолу ташкил медиҳад. дар зардолузори ноҳия вобаста ба фаровонии ҳосил ҳар рӯз садҳо нафар сокинон, боғдорон ба ҷамъоварию ба қуттиҳо ҷобаҷо кардан ва барои ба содирот омода кардан машғуланд. мувофиқ ба пешбинии боғпарварон, дар навъи пешпазаки зардолу, ки беш аз 150 гектарро ташкил медиҳанд, зиёда аз 2100 тонна ҳосил гирифтанианд. ва имрӯз беш аз 530 тонна навъи пешпазаки зардолу дар ноҳияи Ашт ҷамъоварӣ ва баробари таъмини бозори дохилӣ ба хориҷи кишвар содирот карда шудааст, ки ин боиси қавӣ гардидани муносибатҳои тиҷоратӣ бо ширкатҳои хориҷӣ ва манфиати иқтисодӣ ба хоҷагиҳо мегардад. зардолу дар минтақа дар 3 марҳила ҷамъоварӣ карда мешавад: пешпаз, миёнапаз ва дерпаз. дар рафти ҷамъоварӣ имсол хоҷагиҳо 2100 тонна пешпазак, 1000 тонна миёнапаз ва 5300 тонна ҳосили дерпази зардолу ба даст оварданианд. бо бунёди боғҳои нави зардолу, коргоҳҳои коркарди банду баст ва фароҳам овардани дигар омилҳо, аз ҷумла боркашонӣ тариқи роҳи оҳан ба хориҷи кишвар, имконияти содироти меваи вилоят ба бозори ҷаҳонӣ афзоиш дода шавад. тақрибан аз 3/1 ҳиссаи зардолу дар вилояти Суғд дар шакли тару тоза, асосан тавассути мошинҳои яхдондор ба хориҷи кишвар содирот карда мешавад. имрӯз ки дар боғҳои ноҳия ҳосил фаровон аст, ҷамъоварию содирот оғоз шудааст. мушкили асосии хоҷагиҳо ноанрасоии нақлиёти калони боркашони яхдондор, интиқоли саривақтӣ ба ҷои лозимӣ мебошад.
хоҷагиҳо вобаста ба ин мушкилот ба масъулини вилоят масъалагузорӣ намуданд ва ширкатҳои дахлдори интиқоли молу маҳсулот барои интиқоли саривақтии ҳосили сабзавоту меваҷот барои ҳамкорӣ вазифадор гардиданд. дар баробари афзун шудани боғҳои зардолую истеҳсоли меваи шаҳдбору тари тозаи он, зардолу дар корхонаҳои мавҷудию коргоҳҳои нав коркард карда мешавад. консерви зардолу, афшура, хамира, компот ва мураббои зардолу аз маҳсулоти содиротии асосии консерви вилояти Суғд мебошад. дар ноҳияи Аш чунин корхонаҳои коркард мавҷуданд ва имрӯз корҳо дар ин самт оғоз ёфтааст. ҳар сол аз моҳҳои май то сентябр мавсими асосии зардолучинӣ ва хоқу олудтакунӣ дар боғҳои зардолуи вилояти Суғд аст. дар ин рӯзҳои мавсим кас шоҳиди завқу шавқи зардолучинӣ ва хоқу аштақкунии сокинони минтақа мебошад. соли 2018 дар вилоят ва хориҷи кишвар беш аз 80 000 тонна меваҷот асосан зардолуи олу содирот карда шудааст. имсол ки ҳосил фаровон аст, ҷамъоварии коркард оғоз шудааст. хоҷагиҳои боғпарварони шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ният доранд ки ҳосили бештар гирифта ҷойҳои кории мавсимиро бештар намуда, ҳаҷми содироти мева дар шакли тару хушкро афзун намуда, аз ин ҳисоб манфиати иқтисодӣ ба даст оваранд. имрӯза дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои мамлакат маъракаи ҷамъоварӣ ва захираи хуроки чорво идома дорад. хоҷагидорони чорводорон бо истифода аз ҳавои мусоиду зиёд рӯйидани алафҳои табиӣ серғизои имсола кӯшиш бар он доранд ки захираи хуроки дурушти чорворо барои 2-3 сол захира намоянд. абдулҳамиди назир оид ба дурнамои захираи хуроки чорво дар мамлакат гузориш омода намудааст. имрӯз дар баробари 3 миллион гектар заминҳои чарогоҳи ҷумҳурӣ дар талу теппа ва шафати роҳҳои мошингард низ ҷамъоварӣ ва захираи хуроки чорво дастаҷамона идома дорад. баҳри вусъат бахшидани ин маъракаи муҳим ситод таъсис дода шуда хоҷагидорону чорводорон бо истифода аз ҳама роҳу восита ва ҳавои мусоиди мавҷуда ҷамъоварии алафҳои худрӯйро вусъат мебахшанд. бо мусоид омадани боду ҳавои фасли зимистону баҳори имсола барои нашъунамои зироатҳои кишоварзӣ ва бахусус алафҳои табиӣ дар саҳро ва чарогоҳҳои ҷумҳурӣ беҳтар гардида ҳолати чорво нисбат ба соли гузашта бениҳоят хуб ба назар мерасад. олимони соҳа мегӯянд гулу гиёҳҳои имсола назар ба ҳарсола хеле зиёд буда захираи он барои чорводорон муфид мебошад. зеро бо назардошти мушкилоти норасоии хуроки чорво дар солҳои қаблӣ ҳар як чорводори мамлакатро водор месозад ки алафҳои худрӯйро мувофиқ ба талаботи агротехникӣ ҷамъоварӣ ва захира намоянд. чунки рӯз то рӯз бо гарм шудани ҳарорати ҳаво ғизонокии хуроки чорво гум мешавад. айни замон дар баъзе ноҳияҳои ҷумҳурӣ низ ҳарорати ҳаво нисбатан баландтар шуда истодааст. алафҳои табиӣ зуд хушк шуданашон мумкин аст. бинобар ин хоҷагидоронро зарур аст ки дар ҳолати серғизо бизани таркиби алафҳои табиӣ ва инчунин хушк нашудани алафҳо саривақт ҷамъоварӣ ва захираи хушоки табииро ба роҳ монанд. дастгирии хоҷагидорон бо техникаву мошинолоти соҳаи кишоварзӣ имкон фароҳам овард ки ин маърака вусъат бахшида шаваду кори хоҷагидорон ба маротиб осон гардад. дар мавзеъҳое ки истифодаи техника ғайриимкон аст, мардум ҳашарҳои дастаҷамъонаро ташкил намуда захираи хуроки дурушти чорворо дастӣ идома медиҳанд. бо зиёд гардидани саршумори чорвои калону майда талабот низ ба хуроки он бештар мегардад. айни ҳол дар миқёси мамлакат дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ қариб 6 миллион чорвои майда ва наздики 3 миллион чорвои калони шохдор мавҷуд аст. сол то сол бо зиёд гардидани саршумори чорвои калони шохдору майда хоҷагидорону аҳолиро мебояд аз ҳавои мусоид истифода намуда растаниҳои хӯрданибоби чорворо ки имсол аз ҳарсола дида зиёд рӯйиданд ҷамъоварӣ ва захира намояд, то ки аз фаслҳои тирамоҳу зимистон чорвои худро беталафу фарбеҳу солим бароранд ва дар рушди соҳа саҳми арзишманди худро гузоранд. абдулҳамиди назир, холмуҳаммади давлат, неқадами нуралӣ, ахбор. соли равон бо назардошти боришот ва намнокии афзун дар чарогоҳҳои зимистона алафҳои худрӯи фаровон буда, чорво ба чарогоҳҳои зимистона дар муқоиса ба соли гузашта қариб 1 моҳ баъд интиқол дода шуд. чорвое ки аз чарогоҳҳои зимистона ба тобистона бурда мешаванд, бояд дар ҷойҳои махсус аз муоинаи байторӣ гузаронида шаванд. гузориши хабарнигорони мо дар ин хусус таҳия шудааст. шарти муҳими пешгирии чорво аз касалиҳои гузаранда ин аз ташхиси бойторӣ гузарондан ва безараргардонии суми чорво дар нуқтаҳои назоратӣ ба ҳисоб меравад. тибқи маълумоти масъулони нуқтаҳои назоратӣ, ҳамагӣ дар ҷумҳурӣ 332 рама бо фарогирии 309 783 сар чорвои майда аз чарогоҳҳои зимистона ба тобистона бурда шуданд.
با مقصد پیشگیری بیماری‌های گذرنده از جانب مؤسسه دولتی ترست چراگاه و ملیوراتیوی وزارت کشاورزی 21 نقطه نظارتی و بویتوری تشکیل کرده شده چاروا پیش از به چراگاه‌های تابستانه گذشتن بی‌ضرر گردانیده شدند. در این دیدبانگاه‌ها سرشماری چارواهایی که از چراگاه‌های زمستانه به چراگاه‌های تابستانه سفربر می‌گردند و قید گرفته شده موضع جایگیرشوی آنها مقدار چوپان‌ها و دیگر معلومات‌هایی که ضروری که هست در این دیدبانگاه‌ها و قید گرفته می‌شود. این روزها معرکه راندن چاروا از سنه 1 می سال جاری آغاز گردیده آن تا 20 ایون سال جاری دوام می‌کند. در این دوران نقطه‌های نظارتی و بویتوری با مواد داروواری ضروری تامین کرده شده متخصصان به طور شبانه‌روزی فعالیت نموده چاروا را از چاه‌های بی‌ضررگردانی سم چاروا گذراندند. متخصصان تاکید می‌دارند که بسیار بیماری‌های گذرنده هستند که هنگام راندن چاروا از یک موضع به موضع دیگر پهن شده باعث تلفیابی چاروا می‌گردند. رفت راندن چاروا به چراگاه‌های تابستانه و سر وقت بی‌ضررگردانی در فیلیال‌های منطقوی در اساس ستاد برای مونده شده است. عموما اویدی راندن چاروا یکون مشکلی ها یکون با قید گرفته نشده است. مسئولین مؤسسه دولتی ترست چراگاه و ملیوراتیوی وزارت کشاورزی جمهوری تاجیکستان در دیدبانگاه‌های هست در راه‌های چارواگذاری هست آنها را از نظر گذرانده نسبت تعمیری آنها تعمیری کوپروکو که به چراگاه سفربر میشن کارهای ضروری را انجام داده ایستاده است. باید چارواداران هنگام راندن چاروا به چراگاه‌های تابستانه نخست رمه را از چاه‌های بی‌ضررگردانی گذرانند. این تدبیر مهم به بیماری‌های گوناگون گرفتار نشدن چاروا را تأمین می‌سازد. بیننده‌های عزیز شما را با شرح دیگر خبر و گزارش‌ها در نشرهای من بعد برنامه‌های تلویزیونی اخبار که شب امروز پیشنهادی شما می‌گردند آشنا می‌سازیم. سلامت باشید تا بازدید.